ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Фигурни потолоке ки дар ҳамаи канали мо ҳама дахада оя фақат ба ранги кабуд мекардемаш. Беҳад бисёри баъд пурсиде ки ҳамира ба дигар свет пешниҳод мо ки хоҳиш мекунем, шумо бисёр кор мекунем. Ҳамин масъалада стаж дорем, ҳамира як бало кунем ки бо дигар свет пешниҳод кунем. Шумо навора нигаҳ кунем ки ҳозир ҳамира мо ина ҳамаи фигурни потолока мо полни переделка кардем, камтарҷуша ранг боша дига мекунем. Переделка чӣ хел яъне иҷада дар дуруниш дизайнериш дига шидагия не фигурни потолок ҳамин хел дурун ба дурун ҳамон кабудҳо ҳам ки буд ҳамин хел буд унуш кабуд мешид, иш сиёҳ мешид. Ана иҷада шланг ҷои шланг пафтагем и даврада нимиқад дигаргунӣ кардагем. Ана фигурни потолока ни вехта и хонада плинтусна ни вех харидеси ами вехда шланг муша ҷамо ҷо кардагем. Масъала ида наворда канал пафтагем коми тамошо накарда будуре тамошо шуда. Хоб ин ё кабуд мешид як видеои дига да пафтем ира сиёҳ кардем, сфед кардем, иҷдани сфедиш мекунем. Нигоҳ кунед ака ки иҷаи хел мешава ки ҳамин WhatsApp да комментария да беҳад бисёри баъд пурсиде баъд ҳамон балечкое ки бисёри баъд моро тамошо мекунем. Масъалаи фигурни потолок да беҳад бисёр савол метавонед. Ин амира ман киҷои дабзам 15 сантиметр 15 сантиметр мекунам. Ин иҷа 40 сантиметр пафтагем, 15 кардагем. Айнам ҷам 40 пафтагия, уҷаш 1.20. Анам 1.20 не хето хурдем овардем ниҷа 40. Да 40 амҷа тугрӣ ки. Масъалаи намҷада не девол 1.20 мепартой, ниҷаш 40, иҷани 40. Анам 15 мегири 60 сантиметр мешавад. Да инҷа полкруг мекунем, ёри да 120 тугрӣ мекунем. Ира хай кадоми кардаги боша ҳамон мефаҳма. Иҷа шахос намугу. Асос видеои мо барои косметикара тарзи ами дигар карданша шумо навора то охира тамошо кунед, нигоҳ кунед. Сиёҳ, сафед ва ҳозир чӣ свети ки хонадор вибр мекунам мо амора мезанем. Мо аллакай ҷои сафедша кардем. Ва хостум ки амира шумо да муфаҳмонам. Не сфеди мобайн полни задагия. Не дуруни задагия, дуруни даврон задагия. Шумо даш навора тамошо кунед ки амин чӣ хел мешавад. Ана дӯстони азиз, бежвида қарор додем. хати соҳиби хонамо амира бежви мақсад ки шоши наонҷа бежви навиштагия 04. Бежви и хид багатский светай дар ҳамин фигурни потолоки мо задем. Мақсад ки ҳозир ман шуморо мефаҳмам. Якум сафеди плашаткара мезанем, сафеди даврара. баъдан бежвира мезанем. хоб лавлавош сиёҳ мешавад. хоб ана ки ҳозир мо ин сфед задаги буд ман навор кардам. ина дуруни ҳо уш дуруни плашатка сафед. эмулсияи алван сафед задагиай полни тайёр. баъд ё бежви тайёр кардем, бежви дохтем. як слой ина задем бежвира ки бежви хичани свети багатския. Ини сиёҳ мешавад, как всегда дига навори лавлаво сиёҳ мешавад. Инира лаваш сиёҳ мешавад. урани ҳамчунин. Ана ка ҳозир дуруни намеам бояд сиёҳ биёяд. Ана мида ҳозир маслиҳат кардеса ҳозир агар туғри бигирад дуруни ҳамон сиёҳ мешавад. Туғри нагирад мақсад ҳамхел меистад. Давом навора тамошо кунед. ина мо ҳами свети амира дига кардем. Хулоса ҳамаш асос ба ҳамин хоҳишу дархости шумо барои ҳамон қадар коркарди фигурни ҳамин потолок дар канал ҳастад. Фақат ба кабуд буд, ба сирх як дона буд, инаиш ба бежви. Даш тамошо кардем бародарои азизу арҷуванд. ина дӯстони азиз вақте ки ҳамин бежви света 2 слой мезанем. аввал сафеда 2 слой мезанем, баъд бежви света ки 2 слой задӣ, баъд сиёҳро мезанем. ана ки ҷа решад шид ки сиёҳ задан дар кор. ҳозир ин иҷодтарай зарондагия нухтарай он ки қоқ шавад, баъд сиёҳша мезанам. сиёҳи байна задам.
лавлавони тараёзи навҷа краска бояд бизанам эмулсияи сиёҳ тарки ҳасте ба он хотир мо назадем амира инавиҷа иш тара мо назадемш банки қоғоз задем чи лавлаво таран барои онха назадем гузарондагӣ тараи и қоқша баъд ира мезанем ба он хотир шумо не ҳам фикрем мо всегда дар наворо мефаҳмонем нишонам додем мефаҳмонем нишонам надодем мефаҳмонем бисёриёш сус мефаҳманд барои ҳам бародарои азиз наворро ваниматона тамошо кунем ҳар як наворро тамошо мекунем аҳамият битен гапоша аҳамият битен чойре ки нишонтон надоданд унҷаро мефаҳмонандтон ба ҳамн хотир ба хотире ки бахтон ягон чи меомӯзем ба ҳамн хотир бадиқа тамошо кунем атак ту ёд мегирӣ намегирӣ барои ман фарқияте надорад ту мефаҳмӣ намефаҳмӣ барои ман фарқияте надорад аммо навора вақте закас мекунанд ман навора мекунам тайёр мепартам тамошо кунам оё коме чизе бигира ба хуча мегира ба мара намегира мо ҳар он чизе ки метонем видеош кардесем ҳаракат кардесем ҳар он ҳунаре дорем навор карда дар ҳамин ютуб партофтесем боқӣ коме чизе мефаҳма коме ба хуча чизе мегира намегира мақсад ки уш ай мо дига чӣ намекунем мо ҳаракат мекунем навора мепартем гирифт ёд гирифт нагирифт таваккалш ба парвардигорай коме мехоҳад дар бораи ҳами абдилка ҳар он чизе мехоҳад бинависем дар комментария дар ватсап бинависем мо ҳаракат мекунем наворшо пешниҳоди шумо мекунем ина уже я 3 моҳ зиёдтар шид фақат аксарияти видео закас мебаромадеса 90% видео ба требати мардум шидеса хулоса дамоша тамошо кунем ки паталоки мо чӣ хел меяд беҳад мумкин девонаи бад биягад хеле мумкин не беҳад фасони бад меяд иншааллоҳ барое ки вехвехош та шланг дора айса ҳар он чизе ки хостем мо ҳамора пешниҳоди шумо мекунем навора сахт дастгирӣ кунем дар каналам подписатсиям бикунем иншоаллоҳ ки мо завқманд шудем бо шумо ногуфтани навор карда пафтан мегирем ва мақсад ки ина паталока сиёҳша полни задам 0 шидагия фақат чӣ хел 0 ҳисоби краскош фақат ҳамин чиш мондагия плафона шланга чизош мондагия тамом дигар иншааллоҳ исиш тамом ай биненда мақсад симош дар дуруна ё мебурорем краска кунда ки ғам мета симои плафон дурун дуровардамшон хулоси гап дӯстони азиз кадоме ки мехоҳад ки ана ҳамихе ранг бор кунад хе фикрни паталока бизана ёддашт намебурем номбор дар ин болои экран ҳаст дар ин номбори ватсап муроҷиат кунем хоҳиш мекунам вақте ки занг мезанем мо ҷавоб наметем дар ватсап бинависем галасҳои кунем ҷавобша мегирем инавод навори закаснӯи кардагитон бо сувети сафед сиёҳ беживӣ мана дар ҳамин канал обуна шен иҷдат кунен иншааллоҳ ремонтҳои ҳамин хонаро буд кунам ира қати косметика нами плафона ливстори дига чизош совет қати пешниҳодтон мекунам тамошо кунем чӣ хеле и ҷаҳоз яками қати видео хотима меёварам хеле тамошош кунем ин барои косметикаи паталок буди видеои мо азиз инеш хостем ки ира дар навори обшияк охира дар навори панҷхонага нишон будем ки ина плафоноша часпондем инҷа ин хонаҳоро светошон чочук ай главни қатӣ кардаги нестай плафоноша часпондаги фақат шлангш мондаги шлангша худо хоста боша меяд рӯзада бояд бомонем инҷа мо 5 хонаро ремонт кардесем
барои ҳам ҳозир иша тоимиҷаша мекунем. Навори панҷхонага ки биромад, ремонти панҷкомнатага як дар панҷкомнатаи як аянами бидурен тамошо кунен. Ай фигура бо дигар свет қати ҳам ҳаст дар панҷхонагаи ду мебурӯяд. Хулоса бародари азиз, ина шранкша ки задем, светора ки гузарондам, ба свет ҳамаша нишонтон медиҳем. Не ки нагузарондам, иншоаллоҳ ки ҳамин хела мефаҳмдагӣ мефаҳма. Боишани нигоҳ кунен ба ҳамин потолок гуфтагӣ. Хулоса ки ини бад навори ҳамин косметика ҳамин потолок наврора хуб дастгирӣ кунен. Иншоаллоҳ ки намхе навро чотки мекунам, пешниҳодтон мекунам. Вақте дастгирӣ мешавам бо мо беҳтар завқманд мешавем, бисёр завқманд мешавем. Бо гарини баъд видео мепартоем, беаммо ҳам мепартоем. Ако бо просмотри хуб бигирад, дастгирии хуб кунем, бо беҳтарин мешавад. Ини бад косметикаи дигар намуди ҳамин фигураи хатовое ки дар канали ма рафтеса.